салом дӯстон, бо шумо ҳастам дилҷӯи хатлон дар канали Хакер ПК. видеои навбатии мо дар бораи вирус сохтан барои телефонҳои Android. бародаро, сараввал дар видео лайк мемонем ва дар канал обуна мешавем ва видеоро бо диққат то охир тамошо мекунем. барои мо дар ин ҷо лозим аст программаи APK Eductor Pro ва боз ба мо лозим аст скачини файл. мо як программаи дигар скачат кардагем ба воситаи ҳамон ба APK Eductor метавонем вирус созем. силкаи ҳар ду программаҳо обязательно дар поёни видео мешавад. хуб бародаро, ворид мешавем сараввал ба программаи APK Eductor Pro. вақте ки ворид шидем бародаро, дар кадом папкае ки ҳамон программаро мо скачат кардагӣ ҳастем, ба ҳамон ворид мешем. мо дар ан ҳамин папка скачат кардагием. яъне ки чизе ки скачат мекунӣ автоматик худаш дар ҳамин папка меяд. аз мо ҳам дар ҳамин аст. ворид мешавем дар ҳамин папка ва поён меравем ва дар ин ҷо мебинем ген APK аст. ҳамира интихоб мекунем ва аз боло чӣ хеле мебинед полное редактирование. як бор дар ҳамин зер мекунем декодировать всех файл. хуб, боз ворид мешавем ва ин равзана кушода мешавад. бародаро, аз ин ҷо интихоб мекунем файл. вақте ки ба файл ворид шудем, аз боло папкаи rest аст. дар ҳамин ворид мешавем. аз ин ҷо бародаро ворид мешавем ба папкаи layout. чуноне дидестен. дар ҳамин ворид мешавем ва аз ин ҷо интихоб мекунем ҳамин программаи нишон додестай HTML. вориди ҳамин мешем ва равзанаи дигаре пайдо мешавад ва аз ин ҷо мо меёвем нависондагие ки ба русӣ ҳастанд, ҳамонҳоро иваз мекунем. хуб, чуноне мебинед бародаро, Android заблокирован. метавонем ки дар ҷои ҳамин ягон чизи дигар нависем. мисол аз сараввал менависем ваш Android заблокирован. хуб, боз аз ин ҷо ба поён меравем бародаро. разблочит ҳаст дар ин ҷо ва баъдан ҳаст почему за что, яъне барои чӣ. дар ин ҷо метавонем иро удалит кунем ва барои гӯем дилхуш кардани худмон менависем шумо бояд бисомон гузаронед. яъне ки барои ягон нафара тарсондан ҳамин хел менависем ва боз поён меоем текущее время, яъне ки вақти ҳамона чӣ қадар мемонем. мисол вақтча мемонем аз соати 11:00 то соати 13:35. хуб, баъдан бародаро боз ба поён меоем. дар ин ҷо разблокировать аст.
бародаро, як чиро дар инҷо фаромӯш кардем, ба боло меравем камтар. Дар инҷо навишандаги аст разблочит. ҳамин наметонем ки иваз кунем, яъне ягон чизи дигар дар инҷо нависем, инро удалит мекунем ва менависем взлом система. хуб бародаро, ҳамин хел ба поён мием. аллакай мо времяша мондем ва разблокировать. ва дар поён чуноне мебинед нивикоме ҳамин хел нависандагӣ аст, яъне дар бораи ҳамин программае ки мисол дар рӯи экран мебирояд. хуб бародаро, метонем ки ина полни удалит кунем ва дар инҷо чизе ки худмон мехоҳем ҳамона нависем. мисол менависем агар шумо ба ин рақамҳо, яъне ки дар инҷа метонем рақами худмона монем. ҳар нафар метавонад мисол барои худаш дилхоҳ текста нависад, не ки мо метавонем рақами худмона монем. агар шумо ба ин рақамҳо пулро нагузаронед, системаи телефони шумо аз кор мемонад. системаи телефони шумо аз кор мемонад ва файлҳои дохили телефон нобуд мешаванд. яъне гӯем нест мешаванд, навесонем, хубтар аст. нест мешаванд. хуб аллакай бародаро, дар инҷа кори мо тамом шид ва аз поён чуноне мебинед нишонаи сохранит аст. як бор зер мекунем файл сохраниён ва ба қафо бармегардем ва аз ин боло интихоб мекунем сборка. хуб аллакай бародаро, программаи мо омода шуд. установид мекунем. хуб установид. открит мекунем бародаро. хуб чуноне мебинед бародаро, ваш Android забракирован взлом система. шумо бояд 20 сомон гузаронед. дар инҷо вақтчам нишон додагӣ аст, мисол соати 11 то 13:35 ва ҳоло соат 17:42 аст. яъне дар поёнаш тексте ки навистем, агар шумо ба ин рақамҳо пулро нагузаронед, системаи телефони шумо аз кор мемонад. ва бародаро, ин парол мепурсад ва паролшам дар поёни ҳамин видео мешавад. танҳо шумо ҳамон паролша вақте ки ворид мекунед, ҳамин система кушода мешавад. хуб бародаро, вақте ки парола хато заден, бинед аллакай кушода намешавад ва ба ғайр аз ҳамин болои телефон дигар ягон системааш кор намекунад
وقتی به قفا هم که برگردیم دیگر الکی کار نمیکنه. دوستان عزیز، ویدیو با شما معقول شده باشد لایک مونید و در کانال ابونه شوید. باقی در پناه خدا باشید.